Агар одамӣ ба чашм аст даҳону гӯшу бинӣ, чӣ миёни нақши девору миёни одамият. Як чанд рӯз қабл аз ин мошин бисёр чиркин шида буд. Ҳамин ҷои мошиншӯӣ даровардемаш назди бародар Мусаадулло. Акун мунтазир истодам, ки кай мошина мешӯванд, мебуроранд. Набошад, дар ҳамон маконе ки фисқу фасод бисёр зиёд аст, рост истодан ростӣ ӯ қадар аз рӯи ақл, аз рӯи мурувват ҳам нест. Як мошини 09 омад, ҳамин гурс-гурсаш айраҳ шунида мешид. Омадааст, ҳамҷа балонаш кафидааст, чӣ дар дора ё балоноша пур мекард. Се бародар ай дохили мошин хориҷ шиданд, се ҷавон. Якташ андак ҷундортар, ба ақл, ба адаб дар як гӯша шиштааст. Ду нафараш ранги запаскавори фигура доранд, дар даҳано сигарет, ҳамун майкҳои танке, ки ҳафтаи гузашта сифатшона кардем, дар танаҳошу Долче Габбана рӯшу дар кор музикара ба тамоми овоз мондиян, ҳамтари кала задестиян. Айдур Саъдуллоро садо кардем, ки ҳамун бадбахтҳоро бигӯ, ки овози мусиқишона паст кунанд. Кира мегӯй, пашоршона мебара. Ахир бетоқат шидам, пеш омадам: «Э, бачаҳо, ҳеҷ ақлу фаросат доред? Шумо одам ҳасте, шири инсон хӯрдае? Э, бадбахт, о, ту дар казинои, ту дар ягон ночной клуби, ягон музыкальный центр даи? Пастш ки, хок дар сарат, и че тарақ тарақ дора, изона мекашӣ?» Нигоҳ доранд, кира залал кардааст? Э, бадбахт, манда залал кардааст, шумо худтуда залал кардагиай. Рӯту дар гур чӣ залал кардай? Онина гуфтам, ранги нами муханнасо шидагие, хабар надорӣ. Ва шумо намефаҳмед, ки ҳамин мусиқӣ тинати инсона дига мекуна, мужской гармон та нест мекуна, занакат мекуна. Та ҳамина намефаҳмӣ? Нав фаҳмидем. Ҳоли гуфтам, ай пеш баъд мефаҳмӣ, боқимондаош ҳоли бо ай пеш мефаҳмӣ. Рӯ дар гур, шакли сурата бина, афт андома бина, ба ҳамин шакли маймунворуд, бо дар даҳанат сигарет. Як кӯдак як зангира дидааст дар раҳ, сини очаш гуфтай: «Оча, очаи маймуна би сигарет кашидестай». Не ки ҳамин шумо ҳам, гуфтам, шакли сурату ба инсон монанд нестай, бо дар даҳано сигарет. Шумо ақли фаросат дошта бошед, лаънатиём тари меше. Ҳамин мусиқиам тари ту кардааст. Метарсам, ки ягон рӯз бо худоира карда муханнас ҳам меше, голубой ҳам меше ба ин шакли сурату. Ҳамояш ки бо одамшаклаю ба ақл, ба фаросаттар як гӯшада шиштагӣ, баъд ба саршона файрод кард: «Бикушиш!» Дафша гуфт: «Бикушиш!» Охиамура чӣ дар дорӣ? Ина гуфтем, ина инсона, и падар дора, ба фикрам, одоб дора, ахлоқ дора. Иштумада бо аки насиҳатм мекуна як аҳмақш: «Домуло, нахо ба ҳамин риштаам хеле бугӯй». Гуфтем, ҳамин ришае ки рӯмуна сиёҳ карда, агар оли медидӣ, қатита чӣ хел муомила мекардам. Ту инсон бошӣ, ба ту инсонвор муомила кунанд. Аттавозуъу маа алмутавозиин ва такаббуру маа алмутакаббирин. Бо одами мутавозиъ тавозуъ кунед, бо одами мутакаббир такаббур. Дар пеши мутакаббир ки тавозуъ кардӣ, бо якбора такаббураш зиёд мешавад. Баъд гумон мекунад, ки ё айман метарса, ё муттаҳамай. Ноҷавонмард, гуфтам, дар ин территорияҳо итари мусиқиро баланд намон. Бара дар тайдурун маҳкам, ки дар ҳуҷрат чанд қе баланд мемонӣ, бимон. Худат муханнаси, мардума муханнас накун, ин таъсири бадаш дар дигарон нараса.